Салому алейкум ҳама мардами ғариб, ҳама бародароне ки ранги ма ғарибен, яъне дами ғарибен. худованд нигаҳбони ҳаматон. гуфтаниам ки ҳар ҷое боше набоше, ҳама вақт сарбаланд бошену ҳама вақт хонаобод бошем. моро ранги шумо ғарибем, дами ғарибиё қарор дорем. блогер нестем, ҳама хеле чизо дар любителем. мақсад дар ютуб мегардам кам-кам, дар тикток мегардам кам-кам, а так блогер нестем. Просто любителем ҳами коруда. барои ҳамин медоем бачаҳако, ҳама каса подписатсия мекунем, видеоро лайк мемонем. лайкҳои шумо мода даркора, барое ки видео тит мешавад. хулоса ҳар ҷое боше набоше, сарбаланду хонаобод бошена, обязательно подписатсия кунем, никоҷона дастгирӣ кунем. худованд нигаҳбони ҳаматон ғарибон зинда бошед. Морам ғарибем, шумо ғариб.